ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали ютуби Авто ТВ. Имрӯз 10 ноябри соли 2025 сол навори мо аз ноҳияи Рудакӣ, аз фабрика Ленинград. Бениҳоят хонаи зур, хонаи арзон бо нархи дастрас барои нафарое ки маблағшон камтар. Бачаҳо тамошо кунед. Квартираи фурӯшие ки навор кардесем дӯстони гиромӣ дар шаҳри Душанбе дар гардиши Ленинград, фабрика ноҳияи Рудакӣ, назди маршрутҳои 41, 45, 48 аст ку ана ҳамиҷа доми лаби роҳи калон дӯстон. Ремонт бо дараҷаи олӣ, ремонти замонавӣ хушрӯ бо сифат ва бо нархи дастрас. Душанбе, гардиши Ленинград, фабрика мега ки қисмати душина дидестен кадом ҳолат ва на душ. Хуб, дар лаби роҳи калон қарор дорад дӯстони азиз ки масоҳати 35 квадрата ташкил метиҳад, дорои як хона. Обсвет ду ҳастай, дуи мо ҳастай. Хуб, хонаи мо дар соколни этаж қарор дорад дӯстони азиз, дар соколни этаж баъди якум этаж қарор дорад. маршрути 41, 45, 48 аз назди аз таги дом мегзара. хона дар лаби роҳи калон, наздики мактаб, садик, масҷид, поликлиника, коллеҷи тиббӣ, зали варзишӣ, аптека ҳама чӣ ҳастай. Просто дӯстон бо тамоми санъатшай, бо тамоми шароитош савдо мешавад 210 000 сомонӣ. Акада занг мезанед, мегӯем ки аз канали Авто ТВ занг задестем. рақамҳои ватсапи соҳибмулк мегзорем, соҳибхона мемонам. Занг мезанед аз умми канали мо. Просто дӯстон бо тамоми санъатш, масъалаи ҳуҷҷат ино камбуд надорад вабшета. баъдан барои қабули реклама чизе ки дар шумо бошад, шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе барои реклама дорен, дар ҳамин ватсапе ки дар поён барои реклама мондагай ватсапи маҳай ба дили пир муроҷиат кунед. худо хоҳад рафта хонаҳотонам хеле видеонавор мекунем дар ҳамо якчанд ютуб канал, тиктоки, инстаграму, телеграму, сомондеҷи ва дигаро реклама карда фурӯшта мегзорем. имкон боша якта лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Наворора далчи интизор шидан бигирем бачаҳои азиз.